дуруд мегӯем ба шумо тамошобинони азизи телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ. Инак нашри навбатии барномаи лаззати табиатро аз пиёздараи ноҳияи Варзоб манзури шумо менамоем. дар барнома ду нафар сайёҳон Баҳодур Шарифов ва Ҳасан Бердиев иштирок намуда хӯроки миллии нонкабоб омода мекунанд. лаззати табиатро бо телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эҳсос намоед.
Budapestre.